Парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба Ҷамшед Абдулов, молики ширкати Олими Каримзод ва корхонаи нассоҷии Олим Текстайлз дар ноҳияи Мастчоҳ пас аз пардохти қарзаш дар назди Тоҷпромбонк қатъ шудааст. Абдулов моҳи октябри соли гузашта ба иттиҳоми бозпас надодани беш аз $14 миллион қарзаш аз Тоҷпромбонк боздор шуд ва танҳо охири моҳи декабр раҳо гардид. Як мақоми Тоҷпромбонк бо шарти ифшо нашудани номаш рӯзи 20 апрел ба радиозодӣ гуфт, Ҷамшед Абдулов дар ивази $14 миллион қарз ба ихтиёри ин бонк амвол гузоштааст. Ба қавли манбаъ, Абдулов як меҳмонхона дар ноҳияи Мастчоҳ ва ду корхона дар шаҳри Конибодомро дар ихтиёри Тоҷпромбонк қарор дод. Мусоҳиби мо гуфт, пас аз супурдани амвол Ҷамшед Абдулов пурра аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод ва парвандааш ҳудуди 2 ҳафта қабл қатъ шудааст. Аммо манбаъ мегӯяд, Ҷамшед Абдулов аз ҳисоби дарсади қарзҳояш дар назди бонк як миқдор қарздор боқӣ мондааст. Олими Каримзод яке аз ширкатҳои бузурги содироти нахи пахта аз Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. То соли 2009 Олими Каримзод ширкати фьючерсӣ ба ҳисоб мерафт, ки бо сармоягузории хоҷагиҳои пахтакор машғул буд. Корхонаи нассоҷии Олим Текстайлз дар сӯхт муддатҳои зиёд аз камбуди ашёи хоми нахи пахта бекор монда буд. Ҷамшед Абдулов писари Карим Абдулов, профессор, доктори илми таърих ва собиқ раҳбари дафтари раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони президентии Раҳмон Набиев аст.